сарвазири мамлакат қоир расулзода дар деҳаи меҳрободи ҷамоати деҳоти гулистони ноябусе муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73-ро ифтитоҳ намуд. бинои нави таълимӣ тибқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ бахшида ба 35-солаги истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Туркистон бо маблағгузории фонди Арабистони Саудӣ дар заминаи ҳамкориҳои ҳукумати ҷумҳурии Туркистон ва Арабистони Саудӣ сохта шудааст. муассиса аз як бинои дошиёна ва 10 синфхонаи таълимӣ барои 480 хонанда дар ду баст иборат мебошад. дар бинои мазкур синфхонаҳои муҷаҳҳази фаннӣ, ташхисгоҳҳои фанҳои химия, биология, физика, синфхонаҳои омодагии ибтидоии ҳарбӣ, синфхонаи технологияи иттилоотии коммуникатсионӣ, китобхона, утоқи директор, утоқи омӯзгорон ва маркази гармидии ягонаи боғӣ иборат буда, ҳамчунин гирду атрофи бино бо дарахтони мевадиҳанда, ороишиву сояафкан оро дода шудааст. сохтмони бинои муассисаи мазкур соли 2023 оғоз гардида, фармоишгари он муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо буда, аз тарафи пудрачии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сафо ба маблағи 5,5 млн сомонӣ таҳия ва тарҳрезӣ шудааст. дар сохтмони бино 35 нафар сохтмончиёни маҳаллӣ ҷалб карда шуданд. сарвазири мамлакат қоир расулзода аснои шиносоӣ бо шароити муосири таълиму тарбияи насли наврас дар бинои нави таълимӣ бо омӯзгорони дигар масъулон суҳбат намуда, онҳоро ҷиҳати баландбардоштани савияи дониши хонандагон ва тарбияи хуби онҳо дар рушди ватандӯстию ифтихори миллӣ ҳидоят намуданд. соҳаи маориф яке аз соҳаҳои калидии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шуморда шудааст ва имрӯз дар ноҳияи восеъ ҷамоати деҳоти Гулистон як муассисаи барҳавои як муассисаи таълимии замонавӣ сохта ба истифода дода шудааст, ки дар ду баъз 480 нафар хонанда ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. бо сабаби зиёд шудани аҳолӣ теъдоди хонандагон ҳамин хеле зарурат пеш омад, ки дар ҳудуди ҳамин деҳа ба ҳамин муассисаи таълимии рақами 73 ба истифода дода шуд. гарчанде ки дар деҳа як муассисаи дигар ҳаст, ҳамин муассисаи таълимии рақами 73-ро ба истифода доданд. тибқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ бахшида ба 35-солаги истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Туркистон дар ноябусе корхонаи дару тирезаҳои пластикӣ сохта шудааст, ки дар ифтитоҳи он сарвазири мамлакат қоир расулзода, роҳбари аввали вилоят ва роҳбарони якчанд вазорату кумитаҳои дахлдори назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок доштанд. корхона аз тарафи соҳибкори ватанӣ Шодӣ Султонов сохта шуда, айни замон дар он 10 нафар бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. мо соҳибкорон тасмим гирифтем, ки дар солҳои рушди саноати кишвар саҳми худро гузорем. ба ҳамин хотир бо ҳамроҳии бародаронамон як корхонаи саноатӣ кушодем, ки дар ин ҷо 10 нафар коргар кор мекунад, ки кӯшиш мекунем, ки дар оянда сафи коргаронро зиёд кунем ва саҳми худро дар саноаткунонии кишвар гузорем. сарвазири мамлакат дар идомаи сафари корӣ ба ноябусе аз гармхонаҳои хоҷагӣ деҳқонӣ восил дида намуданд. гармхонаҳои замонавӣ дар майдони 2 гектар доман паҳн кардааст. хоҷагидор дар самти истифодабарии гармхонаҳо таҷрибаи хуби корӣ дошта, аз моҳи декабр инҷониб маҳсулотҳои қулфинайро ба бозорҳои дохили ноҳия ва шаҳру ноҳияҳои минтақа ба фурӯш баровардааст. сарвазири мамлакат ба хоҷагидорон ҷиҳати боз ҳам хубтару беҳтар ба роҳ мондани кишти маҳсулотҳои кишоварзӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. кишоварзони ноҳияи восеъ барои таъмин намудани амнияти озиқавории мамлакат, ки яке аз ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, саъю кӯшишҳо намуда истоданд. хеле ки шумо дида истодед, имрӯз бо иштироки сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ва раиси вилояти Хатлон дар ноҳияи мо дар хоҷагии деҳқонӣ Саломиддин албатта оғози кишти пахтаро оғоз кардам ва дар хоҷагии деҳқонӣ восил бошад, дар майдони 07 газ замин бунёди гармхонаи қулфинай барои парвариши қулфинай албатта боздид намуданд. кишоварзон кӯшиш карда истоданд, ки барои маҳсулотое ки ба содирот нигаронда шудаанд, албатта ба онҳо кишту ва парвариш намоянд. дар ноҳияи мо шумораи гармхонаҳои доимоваркунанда масоҳати умумишон 1 гектар мебошад.
асосан ба парвариш ва кишти зироатҳои сабзавотӣ нигар мешудам. Манфиати гармхона албатта дар он аст ки дар тамоми фасли сол мо метавонем бо ҳам корҳои саҳроиро анҷом диҳем ва ҳам ба истеҳсоли маҳсулот дар тамоми фаслҳои сол баро монда мешавад. сарвазири мамлакат қоир расулзода аз рафти корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар деҳаи кӯчабоғи ҷамоати деҳоти худоё раҷабов боздид намуданд. дар ноҳия восе мавзеъҳои хатарнок 30 километрро ташкил медиҳад. имрӯзҳо корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар деҳаи кӯчабоғи ҷамоати деҳоти худоё раҷабов аз ҳисоби агентии беҳдошти замин ва обёрии ноҳия ба масофаи 450 метр ба маблағи 95 000 сомонӣ иҷро гардидааст. барои корҳои таъмирии соҳилмустаҳкамкунӣ ва рехтани тахтасангҳо аз ҷониби агентии беҳдошти замин ва обёрии ноҳия бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳукумати давлатӣ ва агентии беҳдошти замин ва обёрӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Торкистон 640 адад тахтасангҳо дар деҳаи кӯчабоғ рехта шуда қисми зиёди онҳо васл карда шуданд. дар ин самт корҳо идома доранд. назир Маҳдисафар, Азизуллои Саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи Восе.